салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, яхти лайка мезанем, подписация фаромӯш накунем. Бародаро, ин чилгизини боғчи зӯр ҳай 65 сотиқ 150 бех ниҳолӣ мебинем. чанд сола гӯятам, ин 5 сола 6 сола ниҳолошай бо як 10 бех 12 бех дарахтои 15 бехам дигис дарахтои калонашай. Ну худа 65 сотиқ обаш сари об ҷои нағз. дарахтои зӯр суртош бу вафше гамне шиша хурмоию мачалкои бобоӣ се хел сурташай. дарахтои калонаш ҳамаш вай хурмоӣ. агар харидори аниқ бошдон бародаро телефон кунтон. телефон 988 47 00 28 ватсалашамай. ана дарахто бениҳоят беянда айни ҳосил тешанд. амин 5 яшиқ 6 яшиқ 4 яшиқ зардола мекунанд. айни ҳосилти ёшиш ҳамба 65 сотиқ. нархаш 1.5 бародаро 150,000 сомон. бо камутон арзон мешавад бародаро. харидори аниқ бошдон телефон кунтон. барои дастгирии якҷаҳон ташаккур, миннатдор. mana обош вафша ҷои зӯранда, обош ба гап не. чилгизинда акнал поин наянда бародаро. аввал ҷои зарбаф меша, ҷои лакон бигӯем. ҷои лакон, аз ҷои лакон боло, якум канал поин. ҷои беҳтарин ҷонда. харидори аниқ бошдон телефон кунтон. яхте лайку подписация фаромӯш накунед. шумо шинам барабад акоҳо укоҳо ҳаво стоп кунтон, якта лайк зентон, подписация кунтон. ҳамин дастгири шумо мо ба ин бисёр вай хали уроса важне. ҳамин лайку подписация. раҳмат бародаро.